салому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. пеш аз тамошо кардани ҳамин барномаи мо як лайк мемонем, баъд тамошомона сар мекунем. имрӯз мо навормона ай бозори Корвон пажарка, дарвозаи пажарка, ҳамин попшои туркӣ сар мекунем, попшои туркӣ, ва баъд дар давомаш шарфҳои дубайскӣ, турецкӣ, китайскӣ барои шумо намоиш медиҳем. марҳамат, касе ки дар канал подписатсия кардагӣ нест, подписатсия куна. касе ки подписатсия кардагӣ, марҳамат, комментарияда бинависонед ки чӣ мехоҳем. мо барномамона именно барои шумо, мувофиқи талаби шумо навор гирифтагием. бо кадоме ки гап задагиай, заказ кардагиай ки мана иҷара сиёмка кунем, иҷара сиёмка кунем, мо сиёмка кардагӣ ҳастем ва дар оянда намоиш метем. марҳамат, ин ҳамин чизое ки шумо дидестен, ё 150 сомона сар мешавад то 300 сомона. вақте ки ҳама ёра номша якта чанд сум буданша ки гап занӣ, магарам то пагара гап занӣ. барои ҳамин мо обши гап мезанам. кадоме ки шумо бозор ки омаден, ҳамин якум рияди бозори Корвон, тарафи пажарка, дарвозаи пажарка қатидро омаден, ҳаминҷода 3-4 дукон подряд, ҳамаш рӯймолҳои туркӣ, дубаӣ ва хитоӣ мефурӯшанд. шумо мебинед ина нархҳои аксарияти ҳамин қиматош 150 сомон. ни нархи донашай. мо метавонем ки шумо қатъи савдогар маслиҳат кунед, шумода бо арзон гирифта дода метавонатун. ин марҳамат, бинед расветкошона беҳад, расветкошон бисёрай. иҷада ай 70 сомон сар мешава, ай 40 сомон сар мешава, 90 сома дора, 100 сома дора, 150 сомона дора. аксариятш ҳамин дубайскиёш 150 сомон, нағзош 150 сомон, нами бологиё ҳастан на 150 сомон, 140 сомон, 130 сомон. ам хеле нархгузорӣ шудагианд. инаёш бо қиматтаранд на 190 сомон. ё дубайский ҳастанд, баъд турецкиянд. кадомаш ки дубайския, турецкия, вай худаш чӣ дора? нехе коғазак дора, фирмаш брендош навистагия. ина марҳамат нигоҳ кун. вақте ки ҳамун тозашай, чизи тоза бо коғазшам қатиш ҳастай. ане ки чӣ дора? тикетка дора, дар бараш кашол кадом фирма буданаш ауҷа маълум шудагӣ ҳаст. ина 140 сомон, 130 сомон, 190 сомон, 200 сомон то 300 сомон. ҳамҷода мо нархҳоро дида метавонем. сар мешава ҳамин ай 30 сомон сар мешаванд то 300 сомона мо дидем. дар болои баъзешон иҷода ҳаст 150 сомон. ина 100 сомона дора. ҳамҷода хеле арара мондагиам. 70 сума мондагиай, 80 сума, 100 сума мондагиай, 200 сума, 300 сума. ина иҷода бо ҳастай бо 70 сомон, 80 сомон, 100 сомон. мақсад ай навор гирифтани ман ҳамиае ки шумо биёед ҳамин бозор, дар ҳаминҷа ба дараҷаи бисёрае ки дукони фурӯши ҳамин сатру ҳиҷобу рӯймол беҳад бисёрай. ина бологии қиматоша пурсидам, камкам да ёд монда. 150 сомон нархи доношонай. бо дора 100 сомона дора, 80 сомона дора. муҳим ай сиёмка кардан ҳамин буд ки ина 90 сомонаш ҳастай, бо 80 тагиё 85 сомон. ҳар хел. барои чӣ сиёмка кардам? барое ки ин магазин калонай, пуррай, пурри ҳамин румолу шарфай. шумо метавонед ки вақте ки омаден бозори Корвон биед, дарвозаи пажарка суроғ кунед. дарвозаи пажарка ки дир омаден, ҳамҷода 3-4 дукон подряд осонака.
همین 30 سوم سر میشود تا 300 سومن هم خودش سوداگر گپ زدن میگیره که آرامت بگیرین ایش 30 سومن ایش 40 سومن ایش 50 سومن ایش 70 سومن بسیار شخص سینه‌ش نمیدونه با دفترش نگاه میکنه که بعد میگه نه خب بسیار کی در خودشون نمیدونن با هر روز 10 تا 20 تا رسیس کوی ناو میویا اینا ایده بالا با رومال بوده است رومالای برای دخترکو برای زنای میانه سال برای کلان سالو 800 سوم تا 120 سومه رومالای بالا نه چه که در بالا میبینید یا 100 سومش هم هسته نه 100 سومانی هم رومالش هم خیلی بسیاره کی دیگه اگر دونه به دونه گپ زنی تا روزا باید گپ زنی که بعدی تموم شو انجا پوپشه ترکی 130 سومون تا 300 سومونه نه مرامت ببینیم پوپشه ترکی фирмаи Ауша ҳаст иҷода бо фирмаи бояд номуша фаромӯш кардам. Ҳамаи ҳамин фирмош туркиё ё ҳамаш туркиян ё фирмениян брендан. чихеле ки шумо медонед аксариятат бренд маънош ҳамин будае ки гарантия доштагӣ чизе ки подтверждат мешавад качество знак качества. ҳамин бренд гуфта маънош ҳамин будае ки чиз качественияй. Анаками фирмое ки брендан брендшон меган ё значит ки чизе ки мехарӣ харидор уже пешакӣ медона ки вақте бигӯ ки пуски ам ё брендан вақте савдогар бига ки ҳа брендан значит ё качество доранд знак качествашон подтверждат кардагӣ ҳастай. ина маъқулотуна шумо вибр кунед мо даставка дорем кадоме ки мехоҳад даставка кардан номераи телефон ҳаст дар экран шумо занг занед мо ҳамин чизои бренда шумода дастават метавонем кардан. дар бозори Корвон вақте ки даромадӣ хеле дукон якта дута неста 100 та хеле дукони попшиай 1000 та дуконҳои киртафурӯшӣ ҳастай бо 1000 та дига барои палтову костюму буруку ҳамхеле чизоҳай. саҳар мешава ки медроянд одамон ҳарри одам мешава раҳ гашта намешава бо бегаҳда мебинӣ бо холии шидичка нест ҳамаи намё качествениян фирмениян тоза турецкиян ин мубайншонда китайский нест бо ҳаст дуконе ки фақат чизи хитой доранд бо ҳаст дуконе ки фақат чизи ӯзбекистон доранд бо бишкек доранд. инавё чизое ки дар экран мебинед ҳама турецкияй. бо як бори дига бо суратош ҳама мемонам шумо нархош қатъи бибинед. обши ки инам чизе ки шумо дар экран дидестед инаё дубайскиёанд дубайскиёш тоза дубайский ё турецкиёш ҳастанд бо турецкиёш хитоӣ. марҳамат касе ки дар канал обуна шудагӣ нестед марҳамат обуна шавед. касе ки обуна шудагӣ дар комментария фикриётона бинависед. касоне ки видео заказ карда буданд мо сиёмка кардагӣ ҳастем дар оянда мешавад фақат шумо сабр кунед мо ба навбат ҳамон видеои хостагии шуморо иншоалло ки мемонем шумо тамошо мекунед. боқӣ сарбаланд бошед видеои моро тамошо кунед лайкотона фаромӯш накунед. мо дар оянда видеоҳои нав ба нав дар бораи нархҳо бо дар бораи кадом нархҳо арзон шудестанд рӯз ба рӯз сезоншон гузаштаеста мисол дар замистон арзон мешаванд ҳамора мо ба навор гирифтаестем аяла монтаж карда шумода пешниҳод мекунем. дар бораи нарх наво ма барои чи сиёмка мекунам барое ки шумо бием бо пеш хитом бибинед нархҳоро чӣ хеле нархҳо иваз шудестанд ё қимат шудестанд барое ки навинка медироянд камтар қимат мешаванд.
باقی سربلند و آباد باشین بینندگان و هواداران کانال ما. تا ویدیوهای آینده در پناه خداوند باشین.